дар доираи таҷлили ҷашни фархундаи Наврӯзи Аҷам бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои дарёфти беҳтарин паҳлавонон аз миёни ҷавонон мусобиқаи гӯштини миллӣ доир гардид. Дар чорабинии варзишӣ паҳлавонон аз ноҳияҳои Ванҷу Рӯшон инчунин аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон иштирок намуданд. таваҷҷӯҳ ба рушди варзиш ва бунёди толорҳои машқу тамрин дар ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боиси ҷалби ҳарчи бештари наврасон ба гӯштини суннатӣ гардид. Дар рӯзҳои ҷашни ҷаҳонии Наврӯзи Фархундапай ки мусобиқаи гӯштини миллӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия доир шуд, шумораи зиёди ҷавонон майдондорӣ карданд. Ҷавонони Дарвозаи Бадахшон ноҳияи Дарвоз дар замони соҳибистиқлолӣ соҳиби толорҳои муосир шуданд ки ба рушди гӯштини суннатӣ такони ҷиддӣ бахшид. аз гӯштингирии наврасон бармеояд ки сол то сол ҷавонпаҳлавонони ноҳияи Дарвоз дар сатҳи вилояти ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ ширкат намуда номбардорони диёри худ мебошанд. ҷараёни мусобиқаи гӯштини миллӣ дар вазнҳои мухталиф миёни ҷавонпаҳлавонон басо диданӣ сурат гирифт ки паҳлавонон аз ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ ва Рӯшон инчунин аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон ширкати бевосита доштанд. дар инҷа ҷавонони мо бисёр ҳам фаъолияти хуб карданд, гӯштини хуб барои мардум нишон доданд, хурсандии хуба барои мардум пешкаш карданд. тавассути ҳунари худ, тавассути истеъдоди худ тавонистанд ки мардума диққатшона ҷалб кунанд ва дар ин иди бузург, иди миллӣ, иди байналмилалӣ, иди суннатии миллии мардум тавонанд ки таби кили тамошобинони ноҳияи Дарвоз ва берун аз онро болида гардонанд. мусобиқаи гӯштини миллӣ дар фазои осуда ва бо риояи талаботҳои ҷойдошта роҳандозӣ шуда, паҳлавононе ки гӯштини хуб нишон медоданд бо тӯҳфаҳои соҳибкорони ноҳияи Дарвоз сарфароз гардонида мешуданд. ба хотири ҷолиб ва тамошобоб шудани гӯштини суннатӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дарвоз шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав гузошта шуд. барои соҳиб шудан ба ин ҷоизаи гӯштини миллӣ паҳлавонон аз ноҳияи Ванҷу Дарвоз ва Шамсиддини Шоҳин майдондорӣ карданд ки аз тарафи мухлисони гӯштин бо кафкӯбиҳои бардавом истиқбол мешуд. ҷавонпаҳлавонони ноҳияи Ванҷ низ бар ҳарифони худ ки аз ноҳияҳои Дарвоз ва Шамсиддини Шоҳин ба майдон мебаромаданд гӯштини диданӣ нишон дода, дар сурати ғолибият ба даст овардан соҳиби солими мусобиқа мешуданд. дар радифи паҳлавонони ноҳияи Ванҷ дастпарварони клуби варзишии вастани ноҳияи Дарвоз низ бо нерӯи солим ва омодагии ҳаматарафа дар мусобиқа маҳорати баланд аз худ нишон дода, дар аксар маврид бо ҳарифонашон дастболо мешуданд. барои соҳиби шоҳҷоизаи ин мусобиқа шудан паҳлавонони ҷавону умедбахш миёни ҳам рақобат карда барои ҳаводорони гӯштини суннатӣ далерона нерӯсанҷӣ мекарданд. аз рақобатҳои ҷавонпаҳлавонон бармеояд ки онҳо ба ин риштаи варзиш диққати ҳамаҷониба дода истоданд. дастпарвари клуби вастан зодаи ноҳияи Дарвоз Шаҳзод Воҳидов дар вазни аз 60 боло дар мусобиқаи гӯштини миллӣ ки бахшида ба ҷашни Наврӯзи Фархундапай дар ноҳияи Дарвоз баргузор шуд, бар ҳарифонашон дастболо меомад. ҳамин ҷасорату матонат ва нишон додани гӯштини миллӣ ба ҳаводорони ин риштаи варзиш боис шуд ки аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дарвоз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шоҳҷоиза дар номи ин паҳлавони умедбахш гузошта шуд. барои соҳиби шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав шудан ҷавонпаҳлавонони ноҳияи Ванҷ Субадоров Анис ва Шаҳзод Воҳидов болои гилеми мусобиқаи варзишӣ баромаданд. ин ду паҳлавони номдор таҳти кафкӯбиҳои мухлисон ба сабқати худ шурӯъ карданд. аз майдондории тезу тунди ҷавонпаҳлавон Шаҳзод Воҳидов бар ҳарифаш Анис Субадоров аён шуд ки ӯ ҳангоми ҳаракат барторияти зиёд нишон дод. ҳамин тавр бо як партофти зебо ғолибиятро ба номи худ Шаҳзод Воҳидов муҳр зада, дар вазъияти тантанавӣ калиди автомашинаи сабукрав ба паҳлавони ояндадори ноҳияи Дарвоз супорида шуд. аз ҷониби раиси ноҳияи Дарвоз ва соҳибкорони созандаи ин гӯшаи зебои Тоҷикистон барои иштироки фаъолона ва нишон додани гӯштини миллӣ бо тӯҳфаҳои арзишманд аз қабили телевизор, яхтон ва қолину мошинаи ҷомашӯӣ ба ҷавонпаҳлавонони ноҳияи Ванҷ ва ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон қадрдонӣ гардиданд. хеле хурсанд ҳастем ки дар ноҳияҳо ин хел мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳурӣ мегузаранд ва мо ҷавонон хеле баланд мешавем. роҳандозӣ шудани мусобиқаи варзишии гӯштини миллӣ дар рӯзҳои ҷашни ҷаҳонии Наврӯз ки яке аз суннатҳои аҷдодии миллати тоҷик мебошад, дар муаррифӣ кардани ҷавонпаҳлавони шаҳру ноҳияҳои вилоят мусоидат мекунад.